пуле ки чандин маҳаллаҳои Душанбеву Ваҳдат ва ноҳияи Рӯдакиро бо ҳам мепайвандад, 5 моҳ боз дар ҳоли садамавӣ қарор дорад. Чунин вазъ боиси саргардонии сокинон шудааст. пеш тангино мегзашт, ҳозир тангино нестай. Нами кӯприк вайрона ҳичка соз мекунем намега. Ай моҳи апрел буд, март буд, ай ҳамин иса мо пиёда мегзарем, азоб ай. Азоб қати мерем, азоб қати ин нагудаки майда қати пиёда мерем ака ҳамуса. селу боронгариҳои фасли баҳор ки ин пули мошингузарро хароб намудааст, дар пайи он дар баробари дигар саргардониҳо харҷи роҳгирои сокинон ҳам бештар шудааст. 4 сум қати мерафтем то шаҳра, ҳозир 4 сум айсу мерем, 2 сум 3 сум айсу мерем. пеш мо то ҳам бигем ки пеши магазино то ҷои дар корида мебурдем мардума. Хай ҳозир моски дар садама ҷан чи шидаге то сари моста меёрем мефурӯшон. Моста пиёда мегзарад, хай мардум на мушкила. Бои вазмин қати меёрам ва гузашта наметавонам ва ҷое ки мошин мақсад то пеши хонааш меравад, ҳайҷа мефурӯшад я 4 бор мегзаронад борша. мақомот ба сокинон ваъда доданд ки пулро таъмин мекунанд. вақти об сел шиданда мехешид, гуфтан кам мешавад, бо рост мекунем, метинтуну ҳамита нигаҳ дорем. обина кам шидаста ҳеҷ ҷое нест ки биёян рост кунанд. ҳамита нигаҳ дорем, мардум дақиқ наёхе. ҳамин ду ноҳия раис Рӯдакӣ тараф Ваҳдата, ҳами халқиш ҳамаша ҳамита мегзарад. 15-16 ҳазор одам ист, 15-16 ҳазор одам ҳам ист, раҳ ҳамияй халос. сокинон мегӯянд ба чунин ҳол гирифтор шудани ин пул зиндагии онҳоро хеле мушкил кардааст ва мунтазири онанд ки мақомот барои таъмири он кай даст ба кор мешаванд. рӯзи 3 август дар ҳукумати ноҳияи Рӯдакӣ касе ҳозир нашуд дар рӯ ба рӯи дурбини радиои озодӣ мавзӯъро шарҳ диҳад. инҷо дар суҳбати бидуни сабт таъкид намуданд ки дар нақшаи корияшон таъмири ин пул пешбинӣ шудааст ва ҳоло масъалаи маблағгузории он дар баррасӣ қарор дорад. кай таъмир хоҳад шуд ва маблағи он чӣ миқдорро ташкил медиҳад маълум нест. ин пул ки ба нақли сокинон дар замони шӯравӣ сохта шудааст, дарозияш бештар аз 100 метр буда дар 10 километрии маркази Душанбе ҷойгир аст. аз тариқи он дар баробари мошинҳои мусофиркаш ҳамчунин мошинҳои гаронвазни боркаш низ мегузаштааст ки бо ба чунин ҳол гирифтор шуданаш роҳи чунин мошинон низ дароз шудааст.